салом ба маҳбубтарин дастаи футболии дунё Барселона. Ин навбат дастаи мо ахиран баъди 3 сол дар плей-оффи Лигаи Қаҳрамонҳо бозӣ кард. Бори охирин мо Барсаро дар ин марҳилаи муҳими плей-оффи Еврофутбол моҳи феврали соли 2021 дида будем. Ин навбат бошад Барса дар сафар муқобили Наполи бозӣ кард. Дастае ки 2 рӯз пеш аз бозӣ бо мо мураббӣ иваз кард. Ба ҷои Валтер Мацари Франческо Калсоно омад. Лайки қиматбои худро гузоред. Ман баъд аз чанд сония фикру андешаи худро дар бораи ин бозӣ ба шумо баён мекунам. Дӯстон, сарпарасти Барселона ва ҳамчунин сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. дар бозии якуми даври ҳаштагниҳоӣ дар варзишгоҳи Диего Армандо Марадона хави чунин ҳаят гузошт. дарвозабон Тер Штеген албатта баъди сиҳат шудани ӯ дар тамринҳо ҳам ҳатто ягон нафари дигари асосиро наимонанд. аз канорҳои хатти дифоъ чун бозии пештара Кунде ва Кансело буданд. дар маркази дифоъ Иньяко Мартинес ва Араухо ҷой гирифтанд. хулас ки барои Кубарси дар чунин бозии муҳим ҷой набуд. хатти нимҳимояро бошад сегонаи Гюндаган, Кристенсен ва Де Йонг пурқувват намуданд. фаъолтаринҳои ин мавқеъ албатта чун ҳарвақта Гюндаган ва Де Йонг буданд. сегонаи хатти ҳамларо Левандовски дар мобайн ва Педриу Ямали ҷавон аз канорҳо ташкил медоданд. бозиам аз дақиқаҳои аввал ҳарчанд эҳтиёткорона аз ҳардуи тарафҳо буд, вале меҳмонон ба номустар буданд. аз нимаи аввали бозӣ сар кардан дар тӯбдорӣ Барса чақон буду ҳам дар рафтан ба ҳуҷум шарме надошт. дастаи мезбон бошад баръакси испаниҳо дари ҳимоя зиракона бозӣ мекарду дар нимаи якум ҳатто ягон зарбаи рост ба дарвозаи Тер Штеген надошт. ҳамин тавр дастҳо бе ягон гол ва ҳатто ишора ба гол танаффус карданд. дар нимаи дуюми бозиам эҳтиёткориву талошҳои пассивӣ барои ҳуҷум аз ҳардуи тарафҳо буданд, вале шогирдони Хави бештар фаъол буданд. ин буд ки дар яке аз чунин ҳуҷумҳо Роберт Левандовски ба задани гол даст ёфт. дақиқаи 60 вохӯрӣ Левандовски зарба зад ки ягон дифоъгар роҳи онро гирифтан натавонисту аз дасти Алекс Меретам сейв кардан наомад. баъди ҳисоби 1-0 ва берангу нур будани ҳуҷумҳои Наполи гумон мерафт ки Барса бо голи ягона пирӯз мешавад ё ягон голи дигар мезанад, зеро аз бозингарони Наполи ягон бӯи умеди голзанӣ набуд. вале ба нохост Виктор Осимхен пеш аз рафтан аз майдон дарвозаи Тер Штегенро рахна кард. бо як амал ҳамлагари нигериягӣ Иньяко Мартинесро бар замин заду ба зудӣ имкон пайдо кард то тӯбро дохили дарвоза равон кунад. инам ягона зарбаи рости дастаи Калсоно буд ки ба гол табдил ёфт. баъди ҳисоби 1-1 дар дақиқаи 75 Наполи ҷон гирифт ва фаъолиро дар хатти пеш зиёдтар кард. вале аз ин фаъолӣ ва даромадани Ҷованни Симеоне дигар на ягон фоида буду, на ягон голи дигар. ҳисоби бозии дигар тағйир наёфту Барса бо ҳисоби 1-1 бозии сафариро дар Италия ҷамъбаст кард. акнун Барсаро зарур аст дар бозии ҷавобӣ рӯзи 12 март фақат ғалаба кунад то ба даври дигар равад. дар ин бозӣ аслан снайперони асосӣ Левандовски ва Осимхен агар гол зада бошанд, маҳорати Хвича ва Ямал воқеан ҳам назаррас буд. техникае ки ин ҷавонон нишон доданд барои дигарон дар оянда тарсу ваҳм бар ҷой гузошта мегузорад. дар бозӣ бошад аслан аз 6 зарбаи рости Барса танҳо 1 голро дидем. ин маънои онро дорад ки шогирдони Хави ҳатто дараки як дастаи пур аз проблемаро наёфтанд. Наполи зидди ҳуҷумҳои Барса тавонист антибиотик тайёр кунад ва ба шарофати доштани нафароне чун Осимхен ҳатто намонд мағлуб шавад. барои Барса ин мусовӣ ва бозӣ тарсончакуна албатта бонги изтироб аст ки зеро муқобили чунин дастаҳои сермушкил ҷасурати голзанӣ ва пирӯзӣ агар набошад, пас дар бозиҳои дигари муҳим кор қиинтару вазнинтар мешавад. ва агар Наполи Спалетти мебуд, шояд дар қисми якуми бозӣ ба дарвозаи Барса 2-3 гол мезад. хави хеле шукргузор бошад ки дар плей-оффи якум аз дастаи худаш дида рақиби пур аз проблема барояш рақам зада шуд. чӣ илоҷ, бозии ҷавобиро интизор мешавем. шумо дар бораи ин бозӣ чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ намоед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.